наги инамиздани ра мумкин нест абра иҷозати маркази матбуотиро биги биё сёмка кун. баҳси Барнои Бегмазода хабарнигори мустақил ба комиссари ҳарбии Кӯлоб бар сари чанд акс ва 2 дақиқа навор аст. комиссар ба хабарнигор иҷозати аксгирӣ намедиҳад. баҳси Барно бо комиссар ҳудуди 4 дақиқа давом кардааст. дар навор дида мешавад комиссар ба хабарнигор мегӯяд ӯ сардори ин ниҳод аст, то аз маркази матбуоти вазорати мудофиа иҷозат гирифта нашавад ба наворгирӣ роҳ намедиҳад. баҳси мо бо комиссарияти ҳарбии шаҳри Кӯлоб Маҳмадиев Лоиқ сар зад ки ӯ ҳангоми ба навор гирифтан бо ман муноқиша карда, яъне шумо барои душманони бегонаи давлат кор мекунед, бо пули бегона масалан зиндагӣ мекунед, шумо ҳаққи ба навор гирифтани здани мора надоред. ин баҳси комиссар бо хабарнигор дар ҳоле рух дод ки 6 моҳи пеш шаҳрдори Кӯлоб ба ҳамаи сохторҳо дастур дода буд ки ба хабарнигорон ҳамкорӣ кунанд ва робитаи хуб дошта бошанд. сиёсати иттилооти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин осмон омадааст, Афғонистон омадааст, аз ҷо омадааст. маъза ҳамиҷа зиндагӣ мекунад, проблемаро ба чашми худш мебинад, ба чашми ман намебинад, ба чашми худш мебинад, инъикос мекунад. мо ва шумо вазифа дорем ки баррасӣ кунем, иҷро кунем. аммо Барно мегӯяд ин дастури ба такрори шаҳрдорӣ иҷро намешавад. комиссари ҳарбии Кӯлоб ҳам дар як суҳбати кӯтоҳи телефонӣ гуфт хабарнигорон то иҷозати маркази матбуоти вазорати мудофиаро надошта бошанд ҳаққи аксгирии бинои онҳоро надоранд. ин дар ҳолест ки талош шуд беруни бино аксгирӣ шавад, на дохили он. хабарнигорон мегӯянд чунин монеагузориҳо дар ҳоли афзоишанд ва ҳам зидди озодии матбуот ва иттилоъ.